ҳама каса ба эфири мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. тамошобино, ман саҳарӣ статус карда будам ки имрӯз эфир мекунам. имрӯз эфири мо эфири саволу ҷавоб мешавад, эфири распаковка новинки от компанияи Faberlic мешавад, эфири маҳсулотҳое ки рӯйҳои мора, чеҳраи мора, дасту пойҳои мора аз нури бигем сахти офтоб, аз шамолҳои баҳорӣ нигоҳ медорад. чӣ гуна бигем ки истифода бурданшона нақлтон мекунам. кадомеда ки интересе, марҳамат то охири эфир бо мо бошад. эфири мо танҳо барои занҳоа. имрӯз мехоҳам дар саршавии эфирам эълон кунам ки подписчикои азизи меҳрубони ман, навичокои азизи меҳрубони ман ва шахсоне ки дар ширкати Faberlic кор кардан мехоҳед, ай шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам мада занг назанед. ман успед намекунам зангои шуморо бардоштан. Бесконечно занги телефон, бесконечно бовар кунед. бесконечно ман наметавонам ягон смс қати кор кардаву ҷавоб дода. ҳамин нав мегӯм як кас да галасовой кунам, гир видеовизов занг мезанен. дар кор не занг задан. ман ҳамаи шумо да успед мекунам, ҳамаи шумо да ҷавоб метиҳам. фақат ман тариқи галасовой кор мекунам ва ду рӯз шид ман да бениҳоят бигем акав додаро занг мезананд, видеовизов мекунанд, кор мода биёву. бародарои азиз, номерои ман танҳо барои занҳо, ай ман танҳо қати занҳо кор мекунам. чем аз оне ки пеш аз оне ки шумо мада занг мезанед, дар пешрӯтон аввал модар, хоҳар ё апа зани ҳаққатона ба пештон биёрен ки да ман занг задан дар кор нест. абсолютно ман қати ягон мардак гапам намезанам, ҷавобам наметиҳам, ягон чизам ай Faberlic на духӣ, на ягон чиз савдорам намекунам. ё ин ки мардако мегӯянд мо занмона дар кор монданием, ту қати гав занем, дар кор нест. ман занакам, дилтон ма дур нарава, ҳамун занотон худчон муроҷиат кунанд, ҷавоб метиҳам. абсолютно ягон мардак да ҷавоб наметиҳам. худтона ғам натиҳен, ҳама подряд чорни рафтестай. хоҳартон кор мекунад ё ки срочно фалон зана кор кофтестай, ҳамият да Faberlic туғри ку. ҳамун зана худаш ё ки занҳои азиз, ай телефонои шавҳаротон да ман нанависен, да главниёшон анами қадар рӯи мардак мондагӣ менависанд, мора кора бифаҳмон. эҳтиромона хоҳиш мекунам занҳои азиз, ҳамсаротона, шавҳаротона дӯст медорен, бисёр хуб. сураташо дар рӯи экранотон монен, дар главни ватсапотон намонен. марам бародар дорум, марам бигем ки соҳиб дорум, мара ҷанг мекунанд ки ё мардако киянд да ту менависанд. барои ҳамиқа падартонай, акатонай, додартонай, бачатонай ки ранги мардак шудагиай да главниётон намонен, монден да ман нанависен. барои ҳамиқа ҳамин як глаг монен, я сурати кӯдактон намонен, ё сурати худтон намонен. да главни ман сурати худмай. ман метавонам акама дӯст медорам, сурати акама бимонам, сурати ягон бигем ки тағоима бимонам, сурати падарма бимонам, неким дар кор нестай. ватсапи ман ватсапи занакиай. ай шуморам эҳтиромона хоҳиш мекунам да главниётон сурати шувотона намонену да ман занг назанен, да ман нанависен. ҳамин сурати кӯдактона монден, ё ин ки қатъиам худотонай, шавҳаратон чӣ хеле мондагӣ ҳасте несте, майли кори ман набошаву фақат ки бинависен ки шумо занакен. бовар кунед талхаи одам мекафа, ҳар як сурати мардакай да главниёшон занг мезананд ё ки менависанд. абсолютно да ман занг назанен, маям хафаям нашавен, ман ягон кас да ҷавоб наметиҳам, танҳо тариқи галасовой кор мекунам ва ман боварии комил дорам шуморо нағз мефаҳмед. овозои ман созаи ман ҳа гуфта гав задистам. мара мефаҳмен. ман дар ватсапи ман 85 та группа ҳай. ман группаҳоам каси бигем ки успед намекунам ки группа будорам. вз телефон мебо беззвукай вибратсия метия вақте ки ту дар дрини ватсапи. барои ҳамиқа эҳтиромона хоҳиш мекунам занг назанед. ҳаматон да тамошобино, шахсе ки навистаестен, алейкум салом. ман беҳад хафа мешавам ки дар эфири ман 416 нафараи 10 та лайк ихе намешавад. расма кӯшиш мекунам, барои ман эфир биромадан осон нест. ман 1 соат
кӯдакома ором мекунам, 1 соат сар даҳанма соз мекунам, қати шумо эфир мебурорам, аз шумо я лайки хитона намемонем, я лайка ҷиқиданда шумода зурӣ мебиёра. ҷиқен, лайкото намонен. Ай ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки лайкото намонен. Видеои ма просто видеои лалала нест, фоида оварай. барои ҳамаи шумо бигем ки чизои полезни гап мезанам ва маслиҳатҳои фоидаовар оиди кор, оиди бизнес, оиди зиндагӣ гап мезанам ва ман ҳар рӯз дар эфир нестам. Барои ҳамин қа эфирҳои мара ки раст ки шумо дар маҳқулаи ина 467 нафар дар эфири мо қарор дораву, лекин ҳамагӣ 33 та лайкай. Ай лайк ҳеҷ ка ягон кор намешавад. Видеои ма бигем ки тарбиявиай, барои ҳамин қа лайкҳои худтона дариғ надорен. Ту значит мега барои лайкҳо эфир мекунӣ? Не, ман барои лайкҳо эфир намекунам. Лайкҳоро барои чӣ мегӯям ки дига подписчикои ман бифаҳманд. Ман алҳамдулиллаҳ 100 000 нафар шудем. То шумо лайк намонен, уведомления ба ёда намерава. Охи ҳама бифаҳмад. Так гуфтӣ бачаи ма ки так нечестна. Алейкум салом. Раҳмати калон. Саидаҷон. Так. Нисо гӯем. Чӣ хел нисо гӯём? Ман мондам. Раҳмати калон. Кадометон ки монден? Раҳмати калон. Машааллаҳ. Имрӯз распаковкаҳо. Ирӯз распаковка и саволу ҷавоб ва саволҳои шумо ки ман 12 таша навистам. 12 таиш ки постоянно метиҳам. Навистам ки ҷавобшон битем. Распаковка мекунем, ба саволу ҷавоб мекунем, суҳбат мекунем. Барои шом 1.5 соат, даже 2 соат бигем вақтай мода. Барои намози шом 2 соат вақтай. Иншоаллоҳ успеҳ мекунам то 2 соата саволҳои шумода хати шумо бошам. Ё ин ки то 2 соат нашуда мумкин эфирмон тамом шавад. Так. Беҳтарин эфир. Раҳмат. Салом аз номи гурӯҳи Гулдаста. Ҳазор раҳмати калон. Беҳтарин аз тавник дорен апай Гулдастаҷон. Кадоме ки регистратсия шудан мехоҳад, ма дар почти ҳамаи видеоҳои ма рақамҳои телефони ма ҳаст. Ва дар ҳамин эфире ки ҷамъбастӣ кардем, дар якум комментария закрепит карда мемонам. Бигем ки мушкил нест ватсапи мара ёфтан. Бинависен дар ватсапи ма 3-4 соат ки дер шид, як аломати саволро кунен, смс шумо боло бураям, смси шумо дар ҷавоб метим, корра мефаҳмонам. Ҳамаш тариқи телефон бигем. Сурат мегира, ягон ҷо буромада рафтан дар кор нест, барое ки яхелаш меган Саида дар куҷои срочно адресота бугӯ, ман бурама дар корра бифаҳмон. Кор тариқи телефона, ягон ҷо рафтан дар кор нест. Кор дар назди шавҳарои меҳрубонтону дар назди фарзандои ширинрӯтон ки шумо мешинену берун набуромада, корҳои хонатон қасси авора шуда, кори телефон қасси авора шуда, зиндагии беҳтарин мегузаронед. Ассалому алейкум. Одам биковум. Ҳамаша навистагим, чӣ хел одам биковум, чӣ хел кор бикунам, ҳамаша баъди распаковка. Биёед ман на вақти шуморо мегирам, на вақти хидма распаковкаро сар мекунем. Ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, бо ҳурмати ҳамдигар корро сар мекунем. Румтури квартира, румтур кардагием квартира. Ман хай ҳозир ямирем, баъди ремонти нав рост накардам. Ман боромаи карат гирифтам, ҳуй кардам, проверка кардам, ба овардам. Ай чӣ сар мекунем? Ай мини термокружка. И хела шудагия дафъа бирлик буромадагия 8 соат оби ҷӯша ҷӯш нигоҳ медорад, 8 соат оби хиныка хинак нигоҳ медорад. Беҳтарин чизай. Я табид дар хонам бачаҳом аввал калоним нахост футбол, ҳозир калонирам қати Мустафо футбол рафта истиянд. Ҳамида оби широгармакшон мегирам, мераса инами якташ бачамда та ишда мегиримша дар сумкачаакошон мераванд дар футбол. 1 соат футбол заниматсия менам. Футбол чихел фақат медавӣ. Оби гармак бихӯранд, мегӯям оби хинаки магазин нахӯранд, касал нашаванд, ҳавомон гармак кадай медаванд, ба ӯ тасб оби хинак мехӯри, дили ҷигарро тамом мекунад. Беҳтарин бигем чиз барои кӯдако беҳад удобния, иҷа якш кнопка дорад. Анамихе бигем ки ҳуй мекунӣ, мустаҳкамакай, ай ҳамиҷа менӯшӣ ова. Дуруншам ҳозир ҳуй мекунам, нишон метиём. Ина дурунакаш.
удобняк барои ами бигем ки ҷоя стаканака мегирад дар мошинмам удобняки хушрӯ сета дута доштум якша очам дадонам рости гап беҳтарин чизай ай компанияи Faberlic артикулуш 910 499 хоҳишмандо метонен духтаракое ки намедонен анам хеле чизи зур ҳаст ки дами момент пикник ами хеле ҷоҳо шумо бисёр меравен гирен барои худтонам саломатии ҳар як кас дар дасти худ чай беҳтарин чиз мақсад шумо оби чихелие кифоратона ҳамхоли оби ба дилтона мегирена ба сафар мебироен ба ма барои худам 3 та баъд заказ кардам и чиста барои истеъмол кардани худмай ё дору нестанд ё витаминанд лекарства нестанд ё просто витаминанд антистресс гирифтам вақте мешава ку қати ягон кас асабонӣ мешавӣ гапат баландравӣ мекуна стресда меғалтӣ ҳамида саломатит ки зарар накуна бояд ки ай ҳами истеъмол кунӣ знаки халялаш ҳалолай бигем ай компанияи Faberlic артикулуш 15844 15844 ҳозир ҳуй мекунам нишон метим тона ки чӣ хелияй қасахти маҳкамай ки так ина видаш инам хеле капсулаҳай кадомида ки маъқул нестай капсула хӯрдан ё ки хӯрдан наметонам метонем ки шумо ҳуй кунем да стакан қайси об омехта карда хӯрен мада удобнее мада ягон зарари зиёнаш намераса и баланс нервии системам ҳамаи мо дами момент нервинием ай кӯдакои дурини говора сар кардагимон ҳар рӯз истифода мекунам иншоаллоҳ ай ҳами рӯз сараш мекунам иям значоки халялаш ҳалолай маҳсулотҳое ки тайёр шудагия ё ҳамашон ай гиёҳҳое ки дар кӯҳҳо мебирояд ай ҳаваё я тайёр мекунанд ана 60 дона дорад якта саҳар якта бега ё ки дар як рӯз яктарам бихӯрӣ дастаточна артикулуш 15840 духтаракое ки намедонен тавсия метиҳам ҳамаи ё капсулаҳанд хеле ки нишон додам капсулаҳанд и поддержка зрения и қадаре ки дар телефон мешунем офарини чашмомон чашмои зебомона мо бояд ки пешгирӣ кунем тамошобинои азиз инам знаки ҳалолаш артикулаш 15835 ё дору нестанд мегум ку ё просто витаминай витамин барои чашм як духтараки команда хӯрд мегӯяд ки дар ҳақиқат чишмам хирашак буд беҳад рӯшан шуд я отзывошам бисёрай масалан агар шумо коргари Faberlic бошен артикула мезанена об продукти медироен полни дар бораш нависагия мардум чӣ хеле истифода карда результатша дидагиянд навистагия ва беҳтарин моя любимчик бигем продуксияе ки ман беҳад дӯсташ медоштам мутаассифона набуд да продажа буромад ман яке абура 10 та заказ кардам ҳамин рӯз як занак хонаам омад як сумка пур ба пур ин рӯз барои ман беҳтарин рӯз буд саҳар қати як подписчикам омада буд як дастагули клубникӣ кардай тайёр кардай худаш овардай ҳазор раҳмате ки алон як бори дига дар эфир бирасонумаш духтаро овози ман хушрӯ рафтаистай хирхир намекунанд барои мӯи сар ҳастай дар компанияи Faberlic ҳам шампун ҳам капсула ҳам витамин ҳамаи чӣ ҳастай ман барои мӯи сар специально видео карда партофтагим дар шортси каналам ҳастай марҳамат дороен тамошо кунен диден чанд қад 10 дона заказ кардам ирӯз як духтарак омад якташа уже харидорӣ кард як сумка чизе гирифт 10 та заказ кардам барое ки на ҳама вақт ира меёвӣ и чизе ҳаст ки тамошобинон нестанд дар ҷаҳон масалан и просто балзамай просто инам хеле балзами майда ки удобнякае ки мо дар сумкаҳомон бурда куҷое ки равем бурда метонем номаш малафтилин аптечка барои ҳама и ҳам барои кӯдак ҳам барои калон
дандону дар кард, ай болои пӯстат камакак меша, ки дарди дандон мемонад. Ягон ҷо кафит ё ин ки да сӯхт авола кард, аи камакак меша, ки ҷош да авола нест мешавад. Хомӯшак мегаза камар, укус камаров қичиқак мекуна, варамак мекуна, ку ҷош да варам парама мегира. Барои грибокҳои почае ки безебанд ку, ваям фоидаш аҷоибот мерасад. Барои нарак, дару нарак меброя, шав меша, ки саҳар мехези нараки руд нест. Беҳтарин чизай ҳамада тавсия метиҳам малафтилин номаш, малафтилин. Артикулуш 709-12. 709-12. 10 гирифтам, дидена, набуд да продажа, ҳарче биромад яке бура 10 гирифтам, ҳамирӯз яташа я дугонаам да бигем, дугона мегӯм, ранги апаш хай медону. Беҳтарин чизай. Ҳозир бо ма як бори дига хай ирсира хушрӯ хондаам, наметонума. Барои шуморо перевод мекунам. Так, крем на основе через кожного проводника. Барои синякам аҷоибот чизай, мезани ку синяк кӯдак меғалта. Аҷоибот чизай, крем для ухода за кожей лица и тела. Так, предохраняет кожу от потеря влаги. Повышает жизнеспособность клеток и активизирует обменные процессы в глубоких слоях кожи. Масалан, ҳамун ҷои сӯхтагия, ҷои задагия, тарақ ба тарақи ҳамун пӯсти одам чанд қабате ҳаст, ҳамунро то нуқтаи охирча фоидаша мерасонад. Повышает упругость и эластичность кожи. Кожаи шуморо мега мисли пештара беҳтару хубтар мегардонад. Духтарои командаи ман аллакай бигем, ки ҳама медонанд, касоне ки намедонен тавсия метиҳам, барои кӯни кӯдакам да пампер сирх мешава ку аҷоибот фоида мекуна. Ами кӯни кӯдак дам тез фоида мекуна. Сирхиша моментал намеравонад, 2 рӯзу 3 рӯз ждат намекунӣ. Ҳамин мемолӣ, ҳамин 10-15 минут пас результатша мебинӣ. Барои ҳамиқа беҳтарин балзам бигем аз компанияи Faberlic и чиста аз алафҳои кӯҳӣ тайёр шудагия. Ай алафи кӯҳӣ тайёр шудагия. Баъд ҳозир чизе ки популярни шудагия барои ма ва барои аҳли харидорои ма. Маска барои рӯ. Ҳозир ман яташа ҳуй шумо да нишон метиҳам. Кусок-кусоки тилло дора. Ҳозир ҳуй када нишон метиҳам тона. Дар рӯ мекунӣ, 20 минут меисти, мегирӣ. Бовар кунед, моментально цвети рӯра дигар мекуна, блеск мебахша, нежный мекуна, рӯра рӯшан мекуна. И бигем, ки зани акаи худам истифодааш бурд, аҷоибот маҳқулу шид. Маска для лица подтягивает. Масалан, мелки машинаро нест мекуна, рӯра таранг мекуна, беҳад рӯра хушрӯ мекуна. Ман яташа ҳозир шумо да ҳуй када нишон метиҳам, ки шумо вақте ки мехарен чӣ ия бинен чӣ қатарай. Вақте ки мехарен шумо бифаҳмен, ки шумо чӣ харидестен. Ана ҳамин хелай дар руд мекуниша. Дар руд мекунӣ бигем. Дидед чӣ хелай пӯсташ аҷоиботай. Ман як бор кадам рости гап. Ай рӯи бигем, ки чизаш ки фоидаш конкретно бираса одамда, дар як ҳафта бояд 2 бор бикунӣ. Ана уже имрӯз 2 таша фурӯхтум, 10 та бай када будам. Ман хона ба хона намегардам, намехе видео мекунам. Одамое ки ҳамсояе ки дар гирдам зиндагӣ мекунанд, хичон меоянд ҳамин хона мегиранд. Ягон чизи ма дар савдо нест. Чизе ки мегирам барои худам истифода бурданай. Ё он ки пешакӣ заказ мекунанд, ман чишон мекунам. Пешакӣ мада заказ мекунанд, ман заказ мекунам, меоянд мебаранд ай хона. Так. чизи беҳтарин барои занҳои азизи меҳрубони ман.
ма уже бигем ки ирӯз фурӯхтумаш чизе ки айма пастияни мепурсе. Як бор видеоша карда будам. Чӣ хеле ма гуфтум видеои ма барои мардҳо нестай, хоҳиш мекунам мардҳо бироян, иҷа ман чизои занона нишон медиҳам. Инаи чизое ки шумо дар пеши ман мебинед чиста уход барои занҳо, барои ҷои таҳораткунӣ. Занҳои азиз, креме ки бигем мулоим мекунад пӯсти бадани одама, специально барои занҳоа. Ана иш боша спрей барои интимни зона, лишни бактерияҳоро мекуша, бӯи нағз метиҳад. Ай ҳар хел бигем ки дар ҳамин моменти анамин погодае ки дайма мерафтестай, ҳама вақт шуморо аз ҳар гуна бигем ки микробҳо эмин медорад. Ана инаш боша средство для ежедневной интимным гели. Так, ҳозир мехонем мягкость натуральных средств для интимных гигиен обеспечивающих уход без сухости. Барои одамое ки раздражение метиҳад, мақсад раздражение метиҳад, баъд қоқай, ана ҳамин чиз барои ҳамон одамоай. И освежит вайш типа рексона, чӣ хел рексоне ки таги кашомон мекунем ки арақ накунем, и барои чизи занона. Уже ма ирӯз як партияша ҳамун дугонаам омад гирифт бурд. Беҳтарин чизай, бовар кунед. Тавсия метиҳем барои ҳар яктон. Духтури ҳар як кас худаш хичай, барои шавҳаротон ҳама вақтона зебо нигоҳ доред. Ана ин новинка мус, чизи новинка аз компанияи Faberlic. Ҳоли ба ма ира худам бигем истифода буда контрол мекунам. Ман артикулои иёра мегум тон тамошобино. Ана ие ки барои раздражение ҳар рӯз гуфтум 16-40 артикулаш. Рексона специально барои арақ накардани чизои занона. Ҳозир артикулша ёбам. 16-28. Крем 28-87. Спрей барои бактерияро куштан 28-80. Анаи мус и барои ҷойҳое ки чирки ғавс мегиранд. Баъд ё ин ки шавҳаротон мошинашонро соз мекунанд, дасташон пури масъала мешавад ки бензин ё ки краска мешавад намеравад, моментально тоза мекунад. Доғҳои ғавсе ки дар кафелҳои шумо, дар ваннаҳо, туалетҳои шумо, дар посудаҳои шумо дида мешавад, ҳамаи ҳамвора моментально тоза мекунад. Ин нав буромадагие дар компанияи Faberlic. Артикулуш 333. Беҳтарин чизай, ҳаматонда бигем ки тавсия метиҳем. Иншоалло ҳоли ман ӯро бо истифода бурда барои шуморо нишон метиҳем. Ана и салфетка лавушка. Ман як бор смсҳои шуморо бинам. Ҳамин артикул чия? Артикул масалан барои шахсоне ки дар Faberlic кор мекунанд, ана намедрои ҳамин чиза намековиву, заказ по артикулу, артикулша мезани, автоматически ҳамин маҳсулот меброя, корзина мекунӣ, заказаш мекунӣ. Артикули ҳамун маҳсулот. Барои осон ёфтани, на барои артикул, барои осон ёфтани маҳсулоти Faberlic. Салфетка лавушка тамошобино. И салфетка ҳозир ман чия ҳуидо мекунам, шумо дар нишон метиҳем. Беҳтарин чизе ҳаст ки масалан шумо як киртаи сафедтон чиркин шудагай, як киртаи сирхтон чиркин шудагай, як киртаи сиёҳтон чиркин шудагай ва шумо барои ҳар як тайвай стиральни машинаро гирён намекунед. Шумо ҳамаи ӯро як бор дар стиральная машина меандозе, намеге ки рангаш ба ҳамдигараш мезана ё намезана. Фақат ки шумо якта ай ҳамин салфетка меандозед, тамоми фикра ай сару гӯштон меброре. Неправильно ҳуй кардам, неправильно ҳуй кардам. Тамоми фикра ай сару гӯштон меброре и тамом. Ман неправильно ҳуй кардам ша. Инам хали салфетка ҳай 20 дона дора барои 20 стирка. Ҳамаи ранга дар худаш мегира. бовар мекунед? Ҳамаи ранга дар худаш мегира. Инам қадар калонай. Ҳами якта инамия меандозӣ, инами қадарай. ҳамира меандозӣ. Че бача? Молодец, ма дай стакан об биёр бача.
инами яктара меандозен, тамом ҳамаи доғи сирхам, ранги сирхам, сиёҳам, кабутам ҳамаро дар худаш мегира. либосҳои шумо идеални тоза метонен ки мақсад ки ба дили пир истифодаш барен. ман масалан 7 кило либоси ҳаррангара медозам, я тайми медозам, тамом олам гулистон. артикулуш 3844. чизе ки инами ман меро заказ мекунам, ҳамаи ҳами барои хидмат тамошобино. всё хоҳарта нигоҳ кун. ана михел тамошобинои азиз, анаи гелои новинкаи Faberlic, анаи каталоги нави Faberlic. духи новинка баромадай. Кӣ гирифт духи новинкара? Адреналин ном доштай. Адреналин. духи новинка баромадай, каталоги нав ай рӯзи душанбе сар мешавад. Кӣ гирифт? кани бинависен. айми духи адреналин кӣ гирифта? ман ҳоли мегирам. ман ҳоли нагирифтам. о мошолло. кани бинависен чӣ халияй? буш чӣ халияй? худаш чӣ халияй? номуш зури бад. адреналин барои мардакое ки адреналин мегиранд. падаркаи первый шаги новичокое ки ай каталоги нав сар мекунанд. Средство для очищения ванной комната ist бигем хит продажае ки дар Faberlic ҳама медонад. средство барои чистка плитка и духовка будай. падаркаи первый шаги новичокое ки ай рӯзи душанбе дар компанияи Faberlic регистратсия мешаванд. анаи бигем ки гелои Faberlic ё новинка баромадагиян. нигоҳ кунен, ин қадар объёмш қариб 1 литрае. мошоллоҳ ба худо. специально барои гел для душа барои оилаҳои бисёр. зури бад ба худо, ита хушрӯае. оҳ беҳад бӯи зури бад. бӯи зури бад. артикулуш 1441. насладитесь свежести летнего морского бризга с гелом для душа. и беҳад бӯи зур, бӯи свежи зур будай. иша бинен, мошоаллоҳ, мошоаллоҳ. ман якум бора мебинам. 1439. и калони гела бинен. чӣ қариб 1 литрае. дар ин тобистон чанд қайи метавонӣ брезу бушу. брезу танакота бушу. 100 бор мешуви, 20 бор мешуви. и бӯҳош на любитель. и бӯи апельсин мекадай иш. иш бӯи свежи бӯи ов. иш бӯи бигем апельсин. Понять свои мечты о жаркой отдыхе с гелем для души. Мега воплотите свои мечты о жарком отдыхе с гелем для душа. Мошаллоh. артикулуш 1439. зури бад будай и беҳад зур. Так. моя любимчик. кондитсионер для белья. беҳад дӯст медорам. аҷоибо дӯсташ медорам. барои постели бельём фақат истифодаш мебарам. бовар кунед, буштам гап надорам. бӯи гули садбарг аҷоибот бӯ мекунад. артикулуш 353. постоянно ман истифода мекунам. хоҳ миллионта бигем парфюм барои либос дар Faberlic броя. это моя самая любимая, которая мне очень понравилась в Faberlic. постоянно буду пользоваться и в дальнейшем, иншаллоh. беҳад зури бадай. кадомет ки дар Faberlic кор мекунен, гирифтагӣ набошен, бигирен ва ба гапи ман меоен, ба сари гапи ман меоен. Так, ультра кондитсионер для белья, аромат 3 в одном, восточный пион. артикулуш 353.
2 2 гирифтам. 3 даже. 3 даже. Айми шампуно тамошобина пештар ман ҳар хела шампунаи Faberlic-ати мешуштум. Ай рӯзе ки ман инами сохтае ку любой цветиш фарқ надорад. Мешум ами як бор шуштум ку ҳами хемӯи сараш шалкависти, пушисти, ба қуввати хушрӯбо вақте ки ина ҳар вақте нумолта меги ай сар банда мӯи сарта саро мехези шона мекунӣ. Ҳами бӯи ширини бамаза ай бӯи дирини сарат мебурояд ки худат роҳат мекунӣ ай бӯи сари худат. Артикулаш 1770 ҳаст. Шампун балзам 2 в 1. Беҳад бӯи стойки дора. Қатӣ балзамошонам ҳастай. Аделна не ки дар ин балзамаш қатӣ якҷоя ҳай. Ана ин биромадаи детский гел для интимной гигиене барои духтаракои мо. Детский гел барои интимӣ, барои кунои духтаракои мо духтаро. Нав ёки нав биромада ёки ман нав дидимаш барои духтарак ман гирифтам. Так, ана иам новинкаи спрей пятноводитель. Ҳоло ай ман якум бора гирифтаистам. Намедонам результаташ чӣ хела. Не ки чизе ки Faberlic мебирояд ба качествои паст намебирояд. Ҳамаи маҳсулоташ качествои баланд дорад. Иншолло ман обязательно истифода бурдаш барои шумо бо видео мекунам. Барои доғҳо будай аҷоибот, без хлора, без отбеливания. Мақсад либоси шуморо сафеди безеб намекунад. Доғша меравонад тамом. Салфеткаҳои Faberlic ман постоянно мегирам, пахтагиянд. Хеле синтетики чӣ хеле ай магазин мегирем, утари нестай, пахтагиай. Влажная детская туалетная бумага нависагия дар танаш. Беҳад хушрӯай. 40 дона дорад. Артикулаша бугум то на. Артикулаш 3401. Артикули инаи гелак 3266. Барои интим гел гуфтум ку анаи пятноводитель новинка от компанияи Faberlic. Артикулаш 30153. Инаи балзамаш тамошо балзам мегум гел для душаш. Ай ҳами серия и калон чем айваёе ки мегирем ку и ҳаҷмаш калон тамошобино. Артикул ҳозир мебинам. Дар куҷош боша артикулаш? Ҳа ина 1771 ҳозир буша мебинем. Ҳоли дига дар дирини бинӣ медиромад. Буш хушрӯ? Необычный? Не, балзам рост волоси. И балзам дай гел для душ нест. И балзам барои мӯи сара дароз кардан будай. Балзам рост волоси. Барои мӯи сара ё новинкаҳанд. Ҳардаш новинкаҳанд. Ба инами ҳама қабуи ҳами маҳқулаи ма, беҳад буш маҳқулаи ма. Жидкая мила для рук. Артикулаш 1443. Аҷоибот бӯи хушрӯи дора ки бӯи ба маззаи бад дора. Ба ини хеле гирифтам барои кунои почам ини хеле гирифтам. Ята доштум да кӯдакоя бозича харида будам, дураш клей дошт, чӣ дошт, резондиям дар дурини шкаф часпида кандаш натонистам дафъ гуфтам ки сарма байрон намекунам. Ята инаи хеле навша гирифтам. Пилка педикюрная двухсторонний барои поча. Аҷоибот. Артикулаш 910 518. И конечно же пятноводитель от компанияи Faberlic айнами серия. Дида чӣ хезурай? И универсальняй. Ира метавонӣ посудаҳотам доғоша биравонӣ, метавонӣ пластам доғоша биравонӣ, метавонӣ либостам тар кунӣ доғоша биравонӣ. Чойник, киртаи сафед, умывальник, ҳамаи чӣ да бигем ки метавонӣ ки истифодаш барӣ. Артикулаш 315. И конечно же духи пуртужӯи арзонак.
артикулш 3320 арзонакаш. Ӯ қиматҳои хушрӯ невуд, дигим сортш бигема мешава. Ҳозир икакора ма дар даруни бигем ин мемонум. Баъд ма коробкаи дигарира шумодаҳоӣ мекунам. аз ин коробка маҳоӣ кунам. Ҳама да гарантия мети маҳқул мешавад. Коробкаи дигарим. Коробкаи дигарим. Да смс-аи шумо чӣ гапай? Так. Ман таҷик охир ман ҳозир ром апаҷон дар ҳамин Русия шумо нишон додам. Так гуфтам мошоллоҳ апаҷон. Кадамит барои кор кардан мехоҳед? Дар ручкаи ман бинависед. Ҳама тенҷӣ. Худо ба шукр. Худо ба шукр ирӯз ваё нест танхетеро. Ира бинед чӣ заказ кардам. Ира ман барои Тоҷикистонам заказ кардам. Кстати, 29 май ман билет гирифтам. Тоҷикистон мерам. Ура! Ира бинед. Ана ин хелай. Барои чӣ ман тари гирифтам? Барои ки ман намедонам чӣ ба сразу бинима да афтау месӯза. Ҳами қа безеби мешава ки хай ман да ҳаҷи рафтагим бинима рума крем намекардам да уҷа. Барои ки дам ба дам турат мекунӣ, мерай уҷа ни да косметика, на крем мекардам, ҳичи намекардам. Фақати сӯхтаги бинимара ҳами малафтилин тозаш кард да як рӯз. Бовар кунед. Бурда будам қати ман ақлам нагирифта. Нигоҳ кунед чӣ заказ кардам ман. Ина. Как вам Саида? Ай компанияи Faberlic. Нав бромада цвети сафедчам ҳаст тамошобино. Ҳама цветаш ҳастай ба фиграм. Ира бинед бо блеск дора. Чӣ хел хушрӯа. Да ҳаҷ гирифта будам типа одноразовӣ буд. Дари так тез безеб шуд. И оригиналшай. Дидед чӣ хел хушрӯа. Масалан ягом кӯҳ-пӯҳ рафтем, ягом адир рафтем, ягом лави ов рафтем қати кӯдако метонем ҳамун моментода ай сумкаакмон бурорем да сармон бикунем. Ай та да раҳрӯ некрасиво конечно, ба сатр ихели намега. Лекин я қишлоқ мерем, я адирда мебироем, я ҷо ки рафтем обязательно ира мекунӣ. Ҳам бигем ки ихели када гирди чашмот безеб намешаванд, маршин пайдо намекунанд. Ҳам рӯра ҳимоя мекунад. Новинка ҳай ай компанияи Faberlic. Дига цветошам заказ кардагиянд. Заказ кардан дар кор. Цвети чорный. Так. ҳозир ман артикулша биё. Артикулш 600-842. 600-842 артикулш. Чӣ хелай тамошобино. Масалан хай рост намегум афтода берем ин хели када то мебироем о варақай гирдои чашмамон сар мекунад. И зур нестай? Чӣ хел хушрӯай. Ай офтоб кепкада монанд нестай. Ба гирдо рафтагиай да масалан. Дид чӣ хел хушрӯак. Ба гирд ихе кругли фасонак рафтагиай ба паҳмай полни рӯра соягӣ мекунад. Кида маҳқул шид? Кида маҳқул шид? Мада беҳад маҳқул шид. Ман хеле чизора нағз мебинам. Ман любителам. Ба хилако бромада. Так. Заблокировать. Тамом. Шаб бахайр. Аҷоибот. Кида маҳқул шид тамошобино. Мада аҷоибот. Салом апа алейкум салом. Фасон. Красотка. Мада нависиянд. Насиб кунам мада. Салом. Зурун чизи зур ба худо мада беҳад маҳқул шид. Мада беҳад маҳқул шид. Анаи палатенсоҳо ай Faberlic.
полотенцеҳо айфаберлик. Инаи чеки ма айфаберлик. Чек ма дидан? Полотенца заказ кардам. Полотенцаҳои фаберлик беҳад хушрӯанд. Ман хировуне чанд бор шид сауна мерем, Догистон рафтум омадам, баъд полотенцаҳома партофтум. Тамошобино, ман нағз намебинам ки полотенцара сауна мебарӣ ё ягон ҷо мебарӣ, баъд биёрӣ бо дар хона истифодаш барӣ. Барои ҳамин ҳамаро партофтум. Нигоҳ кунед, и калони полотенцара бинед чӣ хел зурай, мошоаллоҳ, ҳай бовар кунед. Аҷоибот, мулоимаки хушрӯ. Полотенцаи банный бигем. Артикулуш 600-842. И буд. Артикули полотенца. Так, 910-460. Беҳад калони хушрӯ. Аҷоибот калони хушрӯ. Анаи майдаҳакаш. Артикули майдаҳакаш 910-296. Дасту рушвакаш. Қа бад нест, ирам калонаки хушрӯ. Ма хироу немулоимак. Ма аи кабуд доштум. Хай боду сета заказ кардем, я меҳмон пеҳмон омадандам. Дар кор мешава. И конечно же носочки инаира диде? Бо мегум ки я чӣ намераса. Ира бине чӣ хел хушрӯ. Вай! Ира бине. Ай ҳамин сафедчам аст. Бо мулоимака иҷаш специально губкача дора, чизе дора ки сари шуморо намеҷиқа. Носочки, такие классные носочки от компанияи Faberlic. Мошаллоҳ. Носкиҳои Faberlic беҳад качестваш да ма гап надорум. Да сумкачаҳош ма гап надорум. Ира бинед. Мулоимиша бинед. И синтетика нест, ай пахтаи тоза ҳай ки почаҳоишмо просто кайф мекуна, роҳат мекуна. Ина. Да я бигем да я пачкачаш 2 дона дора. Набор носочки, носков в рубчик с рисункой 2 пара. Артикули 820-738. Този миё. 820-738. Хона меҳмон омад, мутаассифона ҳози амиёро абзор мекунам. Эфира завершид мекунам. Иншоаллоҳи раҳмон, агар ки меҳмонома ҷавоб додум, бо эфир мекунем ё ин ки пага саҳар қатъи саволу ҷавоб мекунем. Чӣ гуфте тамошобино? Хонаи одами зинда меҳмон меояд. Хона меҳмон омадаи да коридор маро ждат доранд. Маро ба фикру мефаҳмед. Анаиша мози амин носкиҳоро абзортон кунам. Артикулуш 820-728. Ирам беҳад хушрӯ, короткӣ. Дидед чӣ хел хушрӯак. Размер доранд. Агар масалан шумо размерҳои 37-38 пушед, майдатарша мегире. Калонтар пушед, калонтарша мегире. Размер дора. Мошоаллоҳам беҳтарин. На, чӣ хел носкиҳои хушрӯи мулоимаки фасонак дора. Да як пачкаш 3 дона ҳай. Артикулуш 820-728. Ишам ҳамчунин. Айми 2 гирифтам бигем. Ай ҳами 2 гирифтам. И дар охир тамошобинои меҳрубони ма, кроссовки. Ай ма сафедша дорум, савзша дорум, сиёҳша доштам. Я янгам да падаркаш кардам, Тоҷикистон мерафт. Бо барои худам сиёҳша заказ кардам. Беҳад мулоимакай. Дидем чӣ хел сабукакай. Ҳама размерш аст. Кадоме ки заказ кардан мехоҳед, метавонед дар WhatsApp ма муроҷиат кунед. Доставка ҳамаи ҷо дорем. Бо скидка падаркаҳош равонатон мекунем. Размер ба размер мерава. Ман 39 мепушам. Размер 39 гирифтам, балки якум кроссовки ман нест. Ман ай ҳамаи размераш гирифтагим. Фақат сиёҳ доштам, падаркаш кардам. Бо сиёҳ заказ кардам. Аҷоиботай, хушрӯ, мошоаллоҳай. Ол бо пӯшида дар пом шортс када мепартонтонам. Тамом.
так так ина ё тамошобино и парфюм гранула круглияй бо ман аз як бор шумода ҳуй када нишонтиём и барои бигем либосҳое ки масалан ҳози мо зимистонаҳоро бояд соли барои соли дига захира бушӯему хушвак монемаш наҳа бин чӣ хелияй буш просто бомба буш просто бомба бовар кунед просто бомба суперскияй барои халат махирони полотенса пастелни бельё курткаи плашовка нами либосода як сол буш меиста як сол аҷоиботай бовар кунед просто роҳатай буштама просто бигем ки чӣ хел бугум тона ягон ҷои таърифш нестай вақте ки шумо мегирен хитон харидорӣ мекунен ман гап надорум лавандара кӣ дӯст медорад ҳози сезони ҳамин лаванда ана ҳамин буд абзори бигем ки маҳсулотҳои Faberlic кадоме ки дар ширкати Faberlic кор кардан мехоҳен обязательно дар ватсапи ман муроҷиат кунен айхона беру биромадан дар кор нест ҳамсинфу дугонаву шинос дар кор нест роҳи команда сохтана группаи корӣ монда меомӯзонем номнавис шудан бепул корро омӯхтан бепул занг назанен тамошобинои азиз ман танҳо қати занҳо кор мекунам дар командаи ман фақат зана коҳан ман шуморо ранги талабаи синфи якора меомӯзонам ҳамаи саволотонро ҷавоб медиҳем роҳи пулкоркуниро ёд медиҳем бепулам роҳи бизнеса ёд медиҳем ҳама роҳш ҳаст фақат баҳона наҷӯен апау харои меҳрубони ман фақат баҳонаҷӯӣ дар кор нест баҳона ҳамо одаме буҷӯя ҳамо одаме ки ай дасташ ҳеҷ чӣ намебиёя намефураша ҳамо корро бикуна дунёро чапагардон мекуна баҳонаша мекова ки кор накуна одаме ки дар ҳақиқат мехоҳад ки пул кор куна барои вай ягон баҳона дар кор нест хоҳ дар даруни проблема инами хетарай ку хетар проблемаша ҳеҷ када намегаву корро сахт меқапаву кор мекунад дами момент ягон зиндагӣ идеалӣ вуҷуд надорад зиндагие наст ҳози ман пул дорум хонаву дар дорум фарзандам соқи солимай бо ман проблемае ки ҳози бо ман дорум ку бо мегум шумо надорен барои ҳамиқа ай проблема гуфтани мо проблемаи мо ҳал намешавад проблемара хем маҷақ када зада кишта дар даруни замин дохта дар кору ҳеҷ када гуфтан дар кор нест проблемара кор када проблема ба чӣ ҳал мешавад ҳамада савол бинависем проблема ба чӣ ҳал мешавад проблема ба чӣ ҳал мешавад проблемаро ба чӣ ҳал кардан мумкин ба пул дар ширкати Faberlic шумо метавонед миллион кор кунед проблемаро ба пул ҳал карда мешавад проблемаро ба шикоят ба зиқзиқ ба ови дида дар пеши як каси дига ҳал карда намешавад ови дидаотона танҳо рӯи ҷойнамоз назди Аллоҳи меҳрубон бирезонед проблемаи моро бо роҳи пул иншоалло худованд роҳша нишон медиҳад мо пул кор мекунем ва проблемамонро ҳал мекунем барои ҳамаи шумо зиндагии обод саломатӣ хушбахтӣ ва дар корҳоятон муваффақият хоҳонам раҳмат ки то охири навор бо мо будед ҳамаи шуморо дӯст медорам меҳру муҳаббати ҳамаи шумо дар дили ман тамошобинои азиз то эфири оянда худованд нигаҳбонатон хайр